салом бинандагони хабар тиҷи. Имрӯз боз як хабари хуш дорем. Эстакади дуюм ба истифода дода шуд. Дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи лоиҳаи корҳои аз навсозӣ роҳ ба назардошти сохтмони чораҳии 300 000 сомонӣ роҳ бо пул дар ду сатҳ аз ду тарафи хиёбони Нусратулло махсум бо хиёбони Сино иҷро гардид. Манбаъ иттилоъ додааст, ки дарозии роҳ ва аз буриши хиёбони Сино то дарвозаи ғарбии пойтахт қариби 5 километрро ташкил медиҳад. Дар доира корҳои сохтмонӣ ҳамчунин навсозии системаи муҳандисии зеризаминӣ аз ҷумла оби нӯшокӣ, гармдиҳӣ то хатҳои алоқа, газ, равшандиҳӣ замонавӣ, хатсайри троллейбус, сабзазоркунӣ, гулгашту роҳравҳо ва як қатор табдилҳои дигар амалӣ карда шуданд. Иншоот иттилоъ дода шуд, ки барои анҷоми корҳои сохтмонӣ мусоиртарин техникаи соҳавӣ ҷалб гардида буд ва назорати сифати корҳои бунёдӣ аз ҷониби коршиносии байналмилалию дохилӣ ба таври доимӣ роҳандозӣ мегардид. гуфта шудааст, ки лоиҳаи мазкур аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон, Бонки Аврупои таҷдид ва рушд ва Бонки Осиёии сармоягузорӣ кард. Фармоишгарои лоиҳаи Вазорати нақлиёт ва пудратчии он ширкати Ксянтянг мебошад. Ин аз Китай омада буданд. Назорати сифати корҳо дар ин лоиҳа ширкати машварати Эпсия, Испания бар уҳда дошт. таъкид доштааст манба, ки тибқи лоиҳа чораҳои хиёбонии Сино, ки дар ин ҷо қаблан муҷассамаи Абуалӣ ибни Сино гузошта шуд, пурра навсозӣ гардид. Эмомалӣ Раҳмон зимни ифтитоҳи иншоот бо таъкид гуфт, ки ин роҳҳо бояд солҳои дароз ба мардум хизмат расонанд. Бояд ба қайд гирифт, ки дар доираи машғалавии лоиҳаи беҳтар намудани ҳолатҳои роҳи минтақаваи Душанбе, Турсунзода қитъаи роҳ аз буриши хиёбони Сино ба хиёбони Исмоили Сомонӣ то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе дар маҳаллаи 82-юми пойтахт низ чунин як эстакада қаблан аз тарафи Эмомалӣ Раҳмон, президенти кишварамон ва раиси шаҳри Душанбе Рустуми Эмомалӣ ба истифода дода шуд. Сохтмони ин эстакада 22 июли соли 2016 оғоз гардида буд. Иншоот дар муддати 2 сол бо сатҳу сифати баланд дар рӯзҳои таҷлил ва аз 27-умин солгарди истиқлолияти давлати Тоҷикистон ифтитоҳ шуда буд. Ин чораҳо низ аз 300 роҳи дарворавӣ иборат мебошад. Дар сатҳи сеюм аз самти шарқ ба ғарб кӯпрук бо дарозии 123 метр ва паҳноии 25 метр мегузарад. Дар лоиҳаи сохтмонӣ эстакада 5 роҳи зеризаминӣ низ бо дарозии умумии 236 метр барои роҳгузарон бунёд шудааст. ин буд дӯстони азиз видеои имрӯзаи мо. Хеле як хурсандӣ зиёд шудааст. Мо хеле хурсанд шудем. доим кишварамон обод шавад. ҳамин хел моҳ ба моҳ, сол ба сол обод шуда истодааст. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.